Ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Милитсияи Суғд чун ҳар вақта дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ устуворона қадам ниҳода барои ҳифзи моликияти мардум ва пешгирӣ аз ҳар гуна амалҳои хилофи қонун талош дорад. Ҷузъиёти баъзе аз ҳодисаҳои ҷиноятиро дар барномаи иттилоотии милитсия хабар медиҳад. Ба шумо манзур медорем. Имрӯз дар барнома тамошо кунед. Мард домодашро ба ҳалокат расонид. Куштор дар Деваштич. Ҳамин мошин бор кардам, ин мошин шахси худам бор кардам, тарафи Даҳнасой бурдам, як карьер писок ҷо будааст, ҳамихе гирифтаму чуқури 1 метр, 1.5 метр ҳаминҷа вай кардам. Кадом мақсад кардӣ ҳамин амал иҷро кардӣ? Ҳаминҷо монам ки ҳеч ки наёвад. Дар шаҳри Бӯстон молу ашёи меҳмонхонаро ду наврас қасдан нобуд карданд. Не пишут нет сигнала. Ба муомилот баровардани бангдона ва пули қалбакӣ. Дастдарозӣ ба амволи мардум. Дар Истиқлол дуздро дастгир карданд. Ҳамин скутер гирифтагӣ ман ҳамин вақте ки ман раҳ пиёда омад сода будам, ҳамто гашт нигаҳ кардам ки пеши ҳавлӣ ба мондагиам берун ба. Аз қаллобон эҳтиёт шавед. Мардумфиребӣ дар самти хариду фурӯши чорво. Шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.